Барои ҳамагон бигӯяд, яъне барои тамошобинони мо, барои мухлисони худ, ки айни замон моро тамошо мекунанд. Албатта, бозам гуфтем, рӯзҳои баҳорӣ, зану шавҳар дар хона нишастанд. Занак тарафи мардакш мега, ки мардаке, 8-уми март гузашт, ягон чи туфам накардӣ. Ина рӯзҳои баҳорӣ, ина Наврӯзам гузашт, ягон чи туфам накардӣ. О, ақлан як бор ба забони ширин як меҳрубоним ку, як дӯстдорим ку, охи бугу, дӯстут медорум. Ин мардакҳои тоҷик як кам кам кандалаем ку. Дига чӣ гуфтанша намедонам. Мега: «Занаке, ту симкартаи маи». О, дига занак сар мекуна: «Ина мари як симкарта ки ночиза гуфт, меқа либосҳои кӯдакоша мешум, иса садик рӯй мекунам, иша мактаб рӯй мекунам, либосҳои хушоутук мекунам, корда рӯй мекунам, ма як симкарта ки ночиз шидума». Нега: «Занак, содагӣ нака, о, ҳамин одам бедил мешава». Як ке занака калаш кор мекунад. «Оҳе», мега, «и худша телефон гуфтаю, мара симкарта, яъне дилаш». Дига занак хирсанд мешава, мера, мега: «Э, занаки содае, о, ту куҷо медонӣ, ки и телефони ма чор симкарта?»